Тушбира! Тушбира! Белая удача! Приди в живот моего друга! Ҳис ман ба ақл шидистам. Дукараду Ҳафт. Э, рав. Эй, Тушбира, ман туро дӯст медорам, ба ман бахт биёр, маро бой бикун. Агар ҳаёти шумо сериале бошад, онро чӣ меномидед, аки Умед? Ҳеҷ гуфта наметавонам. Парвиз Ашуров, ҷивори Макка вай. Ҳама хиёл мекард олучак. Аз дарс мегурехтам, меомадам радио. Бачаҳо, такрор накунед кору мақсад. Ин роҳи муваффақияти хато. Чӣ чиз шуморо аз дигарон фарқ мекунад, Парвиз? Шабу рӯз хоб накардам. Духтури ҳайвонҳо, Умедҷони Султонзод. Ману ту сахт метарсем аз мо рафтани қисмат. Что самое важное в любви? Чувство. Мубориза интизор шавем дар чойхонаи Бухоро. Не пойду уже, все, не хочу. Почему? Ман қар кардам. Раҳмат барои тоқат. О, Сабина, ин чӣ фурӯхтест? Агар актёрӣ намебуд, кӣ мешудӣ? Овозхон. Духтар омад, ба ӯ бигӯед, ки ман ӯро дӯст медорам. Рав, рав, рав! Ман дигар туро ҳеҷ гоҳ дар театр набинам. Зур буд. Аз театри ман барор, рав, рав!